Хоб, ина, ака, салому алейкум як бори дига. Худат зинаворда омадеста, ака. Ана аму гапое, ки дар группа гуфтӣ барои бародартон гум шидан, ака, метавонӣ, ки як маротиба дига гап занӣ, что мо видео кунем, партоем, ака. Хуб, ака, бахшиши зиёд, байнда ана ғам додан. Як бори дига, акаҷон, дар куҷо гум шида гуфтӣ, ака? Дар тарафи Шишкин Лес, ака. Шишкин Лес дар гум шудагия. Соатҳои 4 ба 5 бега падарам зангиш мезана, мега: «Ширинбек, дар куҷоӣ?» Мега: «Ака, раҳда омадестам». Айбай ним соат мезгара, бу падарам зангиш мезана, ки телефонаш киштагия, ака, телефонаш киштагия. Ҳамун киштагиш ки, ака, телефонша чӣ мекуна, ака, дига мо ҳам одама пайдо накардем, ака. Аян бародарони ғариб, мисол, илтимос мекунем, ки агар чӣ боша, ака, я дастгирӣ кунанд, ки мо ин бародара пайдо кунем. Соли 2005 гуфтӣ, ака? О, соли Баъд 2005. Чувод ягон хеле хабар дарак, ягон чӣ гап шудагӣ нест? Ягон чӣ шудагӣ нест. Як кас ай райони Панҷ меояд, дара як каса мега, ки ҳам хеле одам маҳкамай, маҳкамай мега, не ки дигар хеле чӣ хеле мега, ки ҳеҷ ка аниқша намедонад, ки ҳами одам чӣ хел мега. Ин гапам мо задем, адресовать, ки ми одама наёфтем, ки мисол пурсемиш, ки ҳами ҳолат дар куҷо шидагия. Ман худам, мисол, дар Новосибирски, мисол, маҳкам шидам. Бо ман худам тирморо пурсидим, хайс, мисол, будам бародарое, ки тоҷикое будан, ай ки ма куҷо будан, крити маҳкам будан, мисол, 17 сол, 18 сол ора дида намешид, ака. Мисол, ман хабардарем, мисол, ки дар куҷое ки ҳастам, мисол, коми ҳаст, нест. Мисол, ман суратша мондагӣ, мака одаме боша, ки амира зиндаи мурда шака пайдо шава, ака, ки мисол мо ҳами одама як мурдагиша, зиндаша як пайдо шава, ки мо як тараф шем, ака. Мисол, кампири очаш дунё гузашта, ман амак мешава, ака. И шахсе ки ҳози гуфтеси, амактон мешава? Ки родной ма, ака. Просто айда 1005 ами хел мақсад телефонош мурдагӣ, дига ягон дарак паяк, ягон ҷо шидагӣ нест? Не, ягон чи. Ин вақта шумо ягон ҷо муроҷиат накардем, ки ин вақт, мақсад, ин қадар сол гузашта ва Муроҷиат кардем, ака, муроҷиат кем, ака, мерем, мега, ки кофтестем, ждем да додем, ждем я морга чӣ кардан. Морга рафтем, ба сини сол туғрӣ гирифта, ҷое ки ҳаста, ӯ набуд, руш дига буд, ака. Шумо худтон ак ҷое нака, ҳамин шахсе ки че, кадом тарафаи Тоҷикистон, ак ҷо шай? Ай Фархор, ака, ай Фархор, ҷамоати Дарқад, ака. Ин номи Ширинбег ай, ака, мисол, таваллуди 78-ай. Ном фамилияша пурра бигӯ, ки мумкин хай, ака, худо гуфта намеша, як яке мешавад, ки ягон ҷо як суроға як Ном фамилияш Мансуров Ширинбег. Фаҳмо, мо мегузорем, ака, ана мақсад. Чӣ боша ку, бародаро, мумкин дар ин сол мо майда будем, мисол, моро полисиё нашиноса. Ин видеоро агар паҳн канем бошӣ, я ба худо гуфта намешавад. Хуб, ака. Ин бародар дар ҷое бошӣ, дида бошӣ, монам, мисол, як бор алоқада бироя қалам. Шахсое ки яке ёфт мешава, гуфти, ака, ҷоиза дора, гуфти, ака, касе ки яке ягон маълумот метаҳад дар борааш. Кадоме ки маълумот метаҳад, ака, гуфтестам ку, ака, маълумотш, ака, май нами мошин, ака, дар номуш, ака, участка буфор, ака, участкашон метаҳем, ака, дар Фархор, ака, хонае ки ам бача хичай, ака, ними участкаша метаҳемш, ака. Ин мисол, мошин, ака, сюрприз шай, ака, кадоме ки пайдош мекуна, ака. Ман худам, ака, устогарӣ мекунам, устогарӣ кестам, ака. Одаме ки амира пайдо мекуна, ака, бо гуфтестам, мошин, ака, хосбавали ошак ҷон шава, ака. Просто ам бародар пайдо шава, ака. Гап дар чиз нест, ака, моро фақат бародармо пайдо шава, ака. Иншолло, ака, айдиси мо ҳам кор меякин, ҳамин видеора партоем, группҳода тақсим кунем. Иншолло, ки дар баробари мақсад илтимосҳои шумо мо ҳам илтимос мекунем, ки бародаро ҳар қадар метавонанд, навора паҳн кунанд, ба группҳо роӣ кунанд. Мақсад, шояд ки ягон ҷо не, ягон ҷо як пайдо мешава, як маълумот дар бораш ёфт мешава, шояд дар куҷо буданаш. Баҳмедем ака, иншоалло худо баҳмедем. Бачаша дидагӣ неста, бачаш худаш дар Москва ёли. Бачаш таваллуд шидан, бачаш учаш занаш ҳомиладор буд ки бачаш худаш Москва рафт. Бачаш таваллуд не, бачаш мактаба буд ка аге. Рӯзи бачаш худаш дар федератсия Москва дар худаш ака. Бачашам дестай, бачашам дав дав кадестай. Бачашам партофтеста, ис русна мара занг мезанад. Мега ака, мега ман намедонам, охи падари ман мара нашиноса, мега. Дидагиш боша ки майл, охи дидагиш нест. Фаҳмо. Худованд кунад ки ҳамин видео сабаб шавад шумо дар борааш маълумот пайдо кунед. Бо Худованд хубтар мешавад ки дар ягон ҷо сиҳат саломат ана шояд кор кунад. Як мешавад баъзе ки мақсад ягон ҳисоби дар ҳамин ҷа зандору гудакдор мешаванд, дигар суроғ намекунанд. Худо кунад ки худо кунад ки дар ягон ҷо сиҳат саломат бошад то ки ёфт шавад. Хайна ака, мо аним мепартоем видеоро. Ягон гапи дигар агар яке бошад? Хай, фаҳмидам, бародаро ки ёз тамошо мекунанд, иншоалло медонанд ки чай ҷоиза дорай бародаро. Як мошин нагуфтеса бародар. Таъҷо ҳар шахсе ки дар бораи ҳамин миёваш ё маълумот ака маълумот ё ки биёваш маълумот бита ҷоиза дорад. Фақат ака мумкин ки дар ҳамин байн ягон мошенникои интернет як чизе ҳаста ки мошенник пашенник бисёр, ягон кас телефон накуна ҳавоӣ бига сумфирте мегум, хеле гапҳо нашава ака, ки мошеннико беҳад бисёр аями ай мурда аз ҳамин ҳолатҳо истифода мебаранд ака. Ина ман огоҳ кардум ки ана бо ҳам хеле нашава ки амо ҳассосияти мардум истифода мебаранд. Фаҳмиди, ҳамин хел шидагӣ да ака, чанд маротиба ки мега ки ма да фурте ма брам ба пеша нишон битум, баъд ягон сумфурте и хел шайтонӣ мекуна, баъд ёшта боварш накӣ. Касе занг мезана, видеовызов бибинаш, ана адресҳои ҳама чизаш қатӣ. Тамом, гап нест. Хай, бародарҷону, ҳамата илтимос хоҳиш мекунам ки ҳамчун бародарона ҳамин кадомед ки мисол диден чиз шид нашид, бачаҳо, илтимос аз шумо хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунем ки мо эро пайдо кунем. То нами қадам пеша ки ҳамата бачаҳо раҳмати калон мегӯм, ҳамата бародар шумо дам раҳмати калон ки дастгирӣ мекунем ки мисол ҳамин бародари мо ёфт шава ака. Саломат боша ака. Иншоалло ози ман ҳамин видеоро агар ози тез агар ҳамун сурата дар видео монда бутонам, мегирам, теза мепартомуш. Майли акаҷон, худо нигаҳбон бачаҳо, ҳама илтимос мекунем як бор дига ҳамат бачаҳо. Ман ҳами чизи хита дидам дар группа ака, яду бор дидам, ина бо дидам ки бо партофта, значит гуфтам ки зарурӣ баъд айда худо медонам. Ака, ба худо қасам, ҳамин ман ақл ман худам дар ҳамин группа ака 5 моҳ дар ҳамин группа будам, ҳамин қадар ақлам кор накард ки ман мира як бор партом. Ҳамин шав ҳамин шав истам дар группа суратҳоша тамошо кистам, ойлам биё гуфтам, ман сурат шафтам як бор ман партом дар ҳамин группа, мумкин ягон бародаре боша ки бибинаш ки қатъи ҳамин кор кеса ё ягон ҷо дар ин мусаббаб мешава гуфтам. Фаҳмо ака. Хуб ака, худо нигаҳбон. Иншоалло видеоро бисёри баъд намекунем. Худо кунад ки як чиз шавад. Хуб, бо алоқа даем ака. Майли ака, раҳмат.